Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. ассалому алайкум шунавандагони азиз, бори дигар ба ҳамаи шумо фарораси як рӯзи зебои тирамоҳиро муборак гуфта ба шумо рӯзи пур аз хурсандӣ ва бурдбориро хоҳонам. барномаи Салом Ҳамсадо аст рӯи мавҷи 94.4 FM радиои Ҳамсадо. бо шумо ҳастам ман чун ҳамеша Зульфияи Саёд. ёдовар мешавем ки нашри махсуси барномаи Салом Ҳамсадо дар доираи барномаи минтақавӣ барои пиронсолон дар Осиё амалӣ мегардад. лоиҳа аз ҷониби Вазорати Федералии ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди Олмон маблағгузорӣ шуда тавассути филиали Ассотсиатсияи Каритас Олмон дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ Дасти Хайр ва Офтобак татбиқ мегардад. ҳадафи лоиҳаи мазкур бо саҳми муассир дар таъмини дастрасии пиронсолон ба кӯмаки иҷтимоӣ ва ташкили хидматрасонии намунавӣ дар Тоҷикистон нигаронида шудааст. шунавандагони азиз, ин барнома бо иштироки меҳмонони махсус даъватшуда сурат гирифта истодааст ва ман хотиррасон мешавам ки меҳмонони имрӯзаи мо Умеда Мунавварова, ҳамоҳангсози лоиҳаи минтақавии Каритас Олмон дар Тоҷикистон барои пиронсолон, Майсара Саидова, нафақахӯр аз шаҳри Ваҳдат, Зарина Лашкарова, корманди иҷтимоии ташкилоти ҷамъияти Дасти Хайр дар шаҳри Ваҳдат. ман аввалан ҳамаи шумо меҳмонони азизро, меҳмонони арҷмандро пеш аз ҳама ба барномаи Салом Ҳамсадо хушомадед мегӯям ва мехостем ки дар бораи кору фаъолияти шумо умуман дар бораи ин лоиҳа дар аввали барнома каме ба мо маълумот медодед. субҳ бахайр ба ҳамаи шунавандагони радиои Ҳамсадо. ба шумо рӯзи пурфайзу бобароро таманно дорем ва дар бораи лоиҳа агар гуфта гузарам, мехоҳам дар бораи мубрамияти ҳамин лоиҳа каме ба шунавандагони шумо маълумот диҳам. маълум аст ки дарозии умр дар саросари дунё мунтазам зиёд шуда истодааст ва ин боиси хурсандист ки умри инсон зиёд шуда истодааст. Тоҷикистони мо низ истисно нест. дарозии умри сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд шуда истодааст ва мувофиқи омор назар ба соли 2000 дарозии умри сокинони Тоҷикистон 7 сол зиёд шудааст. ҳозир дарозии миёнаи умри сокинони Тоҷикистон 75 сол аст. ин дарозии умри миёна мебошад. сину соли миёна барои занон каме зиёдтар аст 77, барои мардон каме камтар аст 73, 74, лекин ба ҳисоби миёна 75 сол сокинони мо умр мебинанд ва ин хеле хабари хуш аст. лекин бо вуҷуди ҳаминам барои системаҳои хизматрасонии иҷтимоӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ин як мушкилот низ ба миён меорад, чунки зиёд шудани теъдоди шахсони нафақахӯр сарбориро ба бюджети ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад оварад ва ба Тоҷикистон ин он қадар хатарнок нест, чунки Тоҷикистон яке аз мамлакатҳои ҷавон ба ҳисоб меояд ва он сокинони ҷавон, шаҳрвандони ҷавоне ки кор карда метавонанд ҳамин теъдоди нафақахӯронро метавонанд ба худ сарборӣ намоянд. лекин ба ҳар ҳол мо мехоҳем, мо гуфта ман киро дар назар дорам, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон мехоҳанд ки ҳамин пиршавии сокинони Тоҷикистон ба таври гуманистӣ гузарад, ба таври солим гузарад. бинобар ҳамин як қадор тадбирҳоро Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар гирифтааст ва ин яке аз чунин тадбирҳо ин таҳия намудани барномаи пиршавӣ ва дастгирии иҷтимоии шахсони пиронсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон то солҳои 2030 мебошад, ки айни замон дар таҳия шудааст лоиҳаи ин барнома ва дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки ҳукумати мо нисбати шахсони пиронсол таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад ва нисбати онҳо ғамхориҳои зиёд зоҳир мекунад. ғайр аз ин иқдоми байналмилалӣ сатҳи милалӣ низ вуҷуд дорад. ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ солҳои 2021 ва 2030ро 10-солаи пиршавии солим эълон кардааст ва дар ин 10 сола ҳамаи системаҳои ҳифзи иҷтимоӣ
мамлакатҳои ҷаҳон бояд чунин системаҳоро эҷод кунанд, барпо намоянд, то ки ҳамин пиршавии солимро дар кишварҳои худ ҷорӣ карда тавонанд ё ки таъмин карда тавонанд. Мас бо ҳамин сабаб ташкилоти мо Каритас Ҳолмон ҳамин лоиҳаи барномаи минтақавии дастгирии иҷтимоии шахсони пиронсолро амалӣ намуда истодааст. Аллакай соли 4 аст ва мо тасмим гирифтаем ки хизматрасониҳои нави иҷтимоиро ба шахсони пиронсол дар сатҳи ҷамоатҳо, дар сатҳи маҳаллаҳо ё ин ки дар маҳалли зисти шахсони пиронсол таҷрибаомӯзӣ кунем, чунки шахсони пиронсол мехоҳанд ки дар маҳалли зисти худ зиндагӣ кунанд. онҳо намехоҳанд ки дар ягон муассисаҳои махсус умр ба сар баранд. Масалан, муассисаҳое ки дар Тоҷикистон вуҷуд доранд ба 3 гурӯҳ тақсим мешаванд. Ин муассисаҳои хизматрасонӣ дар сатҳи маҳаллаҳо ё ин ки дар хона, муассисаҳои хизматрасонӣ буду боши муваққатӣ ё рӯзона, вақте ки шахси пиронсол фақат рӯзона дар он ҷо ҳузур мегирад, ва муассисаҳои буду боши доимӣ ё ин ки мо хона интернатҳо мегӯем. ва ба ҳама маълум аст ки ягон шахси пиронсол ва умуман ҳеҷ як инсон намехоҳад ки умри худро дар муассисаҳои будубоши доимӣ гузаронад ё дар интернатҳо. вай мудом мехоҳад ки бо оилаи худ бошад, бо ҷомеаи худ бошад ва дар оила ва ҷомеаи худро шахси лозим ва боэътимод ҳис намояд. воқеан ҳам бисёр хуб аст. Шумо айни ҳол дар бораи як лоиҳа дар бораи барномаи давлатии дастгирии иҷтимоии пиронсолон то соли 2030 гуфта будед. Метавонед гӯед ки ин барнома ба кадом дастоварҳо ноил шудааст? Айни замон ман қайд кардам ки ин танҳо лоиҳа аст ва ҳоло аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо ё тасдиқ нагардидааст. лоиҳаи мо тасмим гирифтааст ки ҳамин барномаро тасдиқкунӣ ё ки ба имзо расидани ин барномаро адвокатсия кунад ё ин ки ташвиқу тарғиб намояд, чунки ин барнома хеле хеле зарур аст. аз сабаби он ки шахсоне ки аллакай сину солашон ба як ҷо расидааст, барои давлати мо бисёр хизмат карданд. онҳо таҷрибаи бой доранд, онҳо ҳоло қудрату қуввату саломатӣ доранд ки ба ҷомеаи мо хизмат кунанд, ба нафъи ҷомеаи мо хизмат кунанд. ва агар ин барнома тасдиқ гардад, ин танҳо ба нафъ ва фоидаи ҷомеа мебошад, на танҳо шахсони пиронсол, чунки пирӣ ин давраи муқаррарӣ ва умуман даврае мебошад ки ҳамаи мо ба ҳамин сину сол мерасем. ягон кас гуфта наметавонад ки ман пир намешам. бинобар ҳамин ҳозир агар мо саъю кӯшиш кунем ки ин барнома тасдиқ гардад, мо инро ба фоидаи худамон низ мекунем. яъне мо вақте ки ба сини соли пирӣ мерасем, мо аллакай як зумра хизматрасониҳои муфид ва дар сатҳи ҷомеаро барои худ муҳайё хоҳем кард. бисёр хуб аст. албатта шумо метавонед гӯед ки доираи барномаи мазкур кадом корҳо ва нақшаҳоро ба амал гирифтааст ва ният дорад кадом дастовардҳоро ба даст орад? албатта мо таи 4 сол аллакай ин барномаро пиёда намуда истодем. давраи аввали ин лоиҳа 3 соли аввал аз соли 2021 то соли 2023 равона шуданд ба ҳамкорӣ бо вазоратҳо ва мақомотҳои сатҳи ҷумҳурӣ то ҳамин мушкилотро дар роҳи ҳалли онҳоро ёбем. ва яке аз дастовардҳои ин давра он буд ки ҳамин лоиҳаи барномаи давлатии пиршавӣ ва дастгирии иҷтимоии шахсони пиронсол таҳия гардида буд ва барои қабул ё ба тасдиқкунӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуда буд. як гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда буд аз ҷумлаи мутахассисони соҳавӣ ва намояндагони вазорату сохторҳое ки бо самти иҷтимоӣ кор мекунанд ва ин яке аз дастовардҳои хеле хуб ба ҳисоб меравад. дуюм, ин вақте ки мо ҳар гуна намудҳои нави хизматрасониҳоро пешниҳод кардем, аз ҷумла хизматрасониҳои сайёри нигоҳубин дар хона, масалан, ё ин ки хизматрасониҳои нигоҳубин барои шахсони пиронсол дар шароити будубоши муваққатӣ ё маркази рӯзона. ғайр аз ин иҷораи воситаҳои техникӣ ёри расон ба оилаҳое ки шахсони нигоҳубинро хизматрасонӣ мекунанд.
шахсони пиронсолро нигоҳубин мекунанд, яъне он воситаҳое ки ба онҳо ҳамин нигоҳубинро осон мекунанд. Ин воситаҳо хеле қиматбаҳо мебошанд, гаронарзиш ҳастанд ва на ҳамаи оилаҳо онҳоро харидорӣ карда метавонанд. Бинобар ҳамин мо яке аз пешниҳодҳои мо буд ки ҳамин таҷҳизотро мо ба тариқи иҷора бепул аренда мецем барои вақти муайян, то ин ки оила сарбории худро зиёд накунад. боз яке аз хизматрасониҳои нав ин дастгирии хешовандони шахсони пиронсоли якбарҷомонда. вақте ки дар оила шахси барҷомонда пайдо мешавад, ин сарборӣ барои нигоҳубин барои тамоми аъзои оиларо зиёд мекунад. бинобар ҳамин дастгирии чунин оилаҳо ин вазифаи хеле муҳим аст, чунки оилаҳо ва асосан ин духтарон келинон мебошанд, онҳо тарзи дуруст нигоҳубин карданро наметавонанд, ба онҳо инро ҳеҷ кас ёд надодааст ва онҳо аз ин сарборӣ хеле зиёд азият мекашанд ва ба саломатии худ низ метавонанд зарар оранд. бинобар ҳамин мо як мактаби омӯзишӣ ё ки мактаби нигоҳубин барои хешовандони шахсони пиронсол низ пешниҳод кардем ва вақте ки мо ҳамин хизматрасониро пешниҳод кардем, мо бо як муаммо сарбасар шудем: набудани мутахассисони касбӣ дар соҳаи нигоҳубин. бисёр хуб аст. албатта шунавандагони азиз, биёед айни ҳол як сурудро гӯш мекунем ва баъд аз он сухани худро идома медиҳем. барномаи Салом Ҳамсадо ҳолам идома дорад. аз мавҷи мо канда нашавед, мавҷи моро пайгирӣ созед. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Ҳамсадо. инак мо идома медиҳем суҳбати худро бо чанде аз мутахассисон аз лоиҳа аз барномаи Каритас Олмон ки бо дастгирии Каритас Олмон аст, барномаи минтақавӣ барои пиронсолон дар Осиё. инак дӯстони азиз, айни ҳол мо суҳбати худро идома медиҳем ва сухани навбатиро мехоҳем ба Зарина Лашкарова, корманди иҷтимоии ташкилоти ҷамъиятии Дасти хайр дар шаҳри Ваҳдат бидиҳем. Зарина, лутфан суҳбати моро идома диҳед. аввалан салом ба кулли шунавандагони радиои Ҳамсадо. Ман Зарина, корманди иҷтимоӣ аз рӯи барномаи минтақавии кор бо пиронсолон дар шаҳри Ваҳдат дар ташкилоти муассисаи Дасти хайр фаъолият мекунам. пеш аз ҳама ман дар аввал корманди соҳаи тиб будам, баъди он ки омӯзиш дидам бо устоди худ, умедам зарва ва миннатдори худро мерасонам ки ба мо омӯзиш доданд барои сатҳи кори фаъолияти худ дар ин муассиса барои хидмат бо пиронсолони кӯҳансолини рӯзгор дида ва миннатдори худро ба пешрои муаззами миллат мерасонам ки барои мо ҷавонон ҳама шароитҳо муҳайё карда шудааст ки мо дар ҳама самтҳое ки хоҳем фаъолият кунем шароитҳо муҳайё карда шудааст. воқеан бар як пиронсоли кӯҳансол хизматрасонӣ кардану мушкилотро бартараф намудан, ин ҳам як кори хайр ба ҳисоб меравад. пеш аз ҳама аз оне ки мо ба онҳо хизмат мерасонем хушҳол ҳастам. воқеан як лоиҳаи хуб аст ва ҳангоме ки ман ба ин лоиҳа ворид шудам, кор кардам дар ин самт, фаҳмидам ки зиндагӣ аввалин дараҷа зебост ва ҳар коре ки мо ба ҳар хайре ки ҳар коре ки мо мекунем, ин ҳам як манфиат ба давлат овардану ба як соҳа дар ҷомеа кор кардан, ин хуб аст. ва ман дар ин барнома омӯзиш дидам ва фаъолият карда истодам. тӯли 1 сол мешавад. дар ин хизматрасонӣ мо бештар маишиам ҳаст, масалан иваз намудани рахти хоб, иваз намудани либос, иваз ҳамин корро истифода мебарем. аз ин ташкилот воқеан миннатдор ҳастам ки барои мо ҷавонон мисол ҳамин чизҳо ба роҳ монда шуд. бисёр хуб. воқеан ҳамчунон ки шумо қайд кардед, шумо худтон корманди иҷтимоии ташкилоти ҷамъияти Дасти хайр мебошед. метавонед гӯед ки шумо худатон ба чӣ дастовардон ноил шудед дар ин лоиҳа ва шумо бо пиронсолон шояд ки ба ягон амалиёт машғул мешавед, ягон амалиёти махсус доред? бале, чӣ хел ки дар аввал қайд карда будам, пеш аз оне ки ман аввал корманди тиб будам ва бо дастгирии апай Умеда Манзаровна ман омӯзиш дидам. омӯзиш дар ин соҳа хеле муҳим аст.
зеро ки техникаи кори худро дорад. Масалан истифодаи ҳатто ҳамин истифодаи асо ба даст ё асо бағалро гирем, ҳамин техникаи касби худро дорад, малакаи касби худро дорад. ҳозир мо дар кӯчаҳо вақте сафар мекунем мебинем ки даже ҳамон техникаи ҳамон асо ба дастро пирони коҳансол ё пирони рӯзгордида истифода бурда наметавонад ва омӯзиш дар ин самт хуб аст. Ба онҳо фаҳмондадиҳӣ мекунем ки ин тавр истифода баранд ё ин хел гирифта мешавад асо ба дастро ё асо бағалро ё истифодаи аробачаи маъюбӣ меган. тактикаи истифодабарии худро дорад. омӯзиш дидем ва инҳоро дар ҳамин соҳа равона карда истодаем ки пирон тавонанд на танҳо пирон балки ҳамон оила аъзои оила донанд ки чӣ гуна бо ҳамон пиронсол кор кардан дар кор. Масалан чӣ гуна онро хезондан дар кор, аз ҷои шишта чӣ гуна хезондан дар кор. мисол ҳаминам тактикаи худро дорад. агар ҳаминро истифода набаранд, мисол ба саломати худ зарар мебинанд аввалин дараҷа. баъд омӯзиш дар оила ин хуб аст, барое ки мо омӯзиш дидем фаҳмондадиҳӣ мекунем ки чӣ гуна беморе ки рӯи ҷойгоҳ аст, мунтазир аст, дастнигар аст, онро аз ҷой хезондан дар кор. ҳамин техникаи худро дорад. ҳамин техникаро ҳар кас истифода бурда наметавонист. аввал ки пеш аз он ки ман омӯзиш гирифта будам, намедонистам ки чӣ хел масалан ҳамин инсонро аз ҷойгоҳ бархезондан ё шинондан дар кор. ҳамин техникаи хубе доштааст ки мисол ба худи инсон ҳам пеш аз он ки беморро фикр кунем, аввалин дараҷа бояд ҳамон аъзои оиларо фикр кунем ки техникаро чӣ хел истифода мебаранд, техникаи корӣ ки инро мо омӯзиш дидем ва омӯзиш дода истодаем ба аъзоёни оила аввалин дараҷа. бисёр хуб аст. воқеан ҳам кори шумо бисёр ба ҳамаи пиронсолон фоида меорад. кори шумо бисёр кори барои соҳаи иҷтимоӣ беҳтарин аст. барномаи Салом ҳамсадо аст рӯи мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо. ва имрӯз дар барномаи Салом ҳамсадо дар доираи барномаи минтақавӣ барои пиронсолон дар Осиё амалӣ гардид ки ин лоиҳа аз ҷониби Вазорати федералии ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди Олмон маблағгузорӣ шуда тавассути филиали Ассотсиатсияи Каритас Олмон дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятии Дасти хайр ва Офтобак татбиқ мегардад. айни ҳол бошад, ман мехостам ки сухани навбатиро ба Майсара Саидова, нафақахӯр аз шаҳри Ваҳдат диҳам. Ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. мо дар ин ташкилоти Олмон иштирок мекунам. ман 2 солчи дар ин вай ҳастам, локин бисёр хуб аст барои мо пиронсоло. мо баъд аз ин қадар собиқаи кори кардем, ҳоло дам гирифта истодаем. мо дар чойхонаи ҷамоати баҳори камонгарон ҳафтаи як маротиба ҷамъ мешавем. дар он ҷо мо мусобиқаҳо мегузаронем, шеъргӯӣ мекунем, шахматбозӣ мекунем, вақти худро дар он ҷо мегузаронем. барои мо бисёр хуб аст. мо аз ташкилот бисёр хоҳиш дорем ки ҳамин ташкилот обод шавад. мо пирон дар он ҷо рафта дам гирем. барои он ки бисёрашон мехоҳанд биёянд, мехоҳанд иштирок кунанд, мехоҳанд бай не ки бисёр ки касалиҳои бемории ҷойгоҳӣ ҳастанд. ина мо баъди собиқаҳои кори калон дар нафақа ҳастем. мо мехоҳем ҳамин рӯза мехоҳем ва мехостем ки имрӯз ташкил шуд, бозам мехоҳем ки дастгирӣ шавад аз тарафи корхонаи Олмон Каритас ташкил шавад. мо омада дар ҳамин ҷо истироҳат кунем. ҳамон рӯза мо рӯзи истироҳат ҳисоб мекунем. ҳамон рӯзе ки моро даъват мекунем, мо мегем мо фақат истироҳат мекунем дар чойхона. бай ҷое ки мо мешинем инҷа чойхона ном кардагиам, чойхонаи занҳо ки ҳафтаи як маротиба дар он ҷо дам мегирам. дар як ҳафта як маротиба дар як ҳафта як маротиба роҳбари муассиса занг мезанад. апай Майсара, пагу мо шуморо дар ҳамин соат дар ҳамин чойхона интизорем. бод мошин мебиран, моро мебаранд, газеллоро ташкил мекунам, моро аз ҳамин пеши хона мебаранд. бисёр хуб аст. шунавандагони азиз, агар шумо мехоҳед ки доир ба мавзӯи имрӯзаи мо, доир ба барнома лоиҳаи имрӯзаи мо аз мутахассисон ва кормандони иҷтимоӣ савол бипурсед, пас ба рақамҳои студияи мо 38 30 944 занг занед ва саволотонро бипурсед. айни ҳол бошад, мо ба бахши тиҷоратии реклама мегузарем ва баъд аз он суҳбати худро идома медиҳем.
Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. мо идома медиҳем барномаи салом ҳамсадоро рӯи мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо. Айниҳо бошад мо суҳбати худро идома медиҳем ва айни замон ман як савол дорам. Савол ман ин аст ки ин лоиҳа аллакай дар кадом шаҳрҳо ё қишлоқҳои тоҷикистони мо кор ба фаъолият дорад? ташаккури зиёд. читор ки ман дар аввал қайд кардам, ин лоиҳаи пилотӣ мебошад ва ҳоло дар ду ноҳияи тоҷикистон, ин ноҳияи ваҳдат, шаҳри ваҳдат ва се ҷамоате ки ба шаҳри ваҳдат наздик ҳастанд ва ноҳияи ҳисор ва шаҳри ҳисор бо ҷамоатҳое ки ба шаҳри ҳисор ҳамшафақ ҳастанд. ин лоиҳа татбиқ мегардад. ҳоло соли 2024 ва то соли 2025 ин лоиҳа танҳо дар шаҳри ваҳдат амалӣ шуда истодааст бо иштироки ташкилоти ҷамъиятии дасти хайр ва аз январи соли 2025 бо дастгирии ташкилоти нури офтоб дар шаҳри ҳисор дар ноҳияи ҳисор низ татбиқ мегардад. яъне айни замон танҳо дар як ноҳияи ҷумҳурии тоҷикистон ба таври таҷрибаомӯзӣ татбиқ карда истодааст. пеш аз он ки мо ин лоиҳаро пешниҳод кардем, мо албатта аввал таҷрибаҳои байналмилалиро омӯхтем ки дар дигар давлатҳо системаи хизматрасонӣ барои шахсони пиронсол чӣ тавр ба роҳ монда шудааст ва айни замон дар тамоми дунё система ё низоми нигоҳубини дарозмуҳлат барои пиронсолон яке аз технологияҳои пешқадам ва муосир ба ҳисоб меравад. ин технология черо дар бар мегирад? ин технологияи нигоҳубини мунтазам ва нигаронидашуда ба эҳтиёҷоти шахси пиронсол мебошад ва бевосита дар маҳалли зист то ҳадди имкон шахси пиронсол бояд хизматрасониҳоро дар маҳалли зисти худ бигирад ва танҳо ба таври истисно ё ин ки агар зарур бошад баъд дар муассисаҳои будубоши доимӣ мисли интернатҳо. ин системаи нигоҳубини дарозмуҳлат барои шахсони пиронсол имконият медиҳад ки равонасозиро ба статсионарҳо ё ин ки ба интернатҳо маҳдуд кунад. агар хизматрасониҳои иҷтимоӣ дар сатҳи маҳаллаҳо рушд ёбанд, он гоҳ барои хизматрасониҳо дар интернатҳо эҳтиёҷот камтар мешавад ва ба он ҷо танҳо шахсоне равона карда мешаванд ки ба ин хизматрасонии интенсивӣ ниёз доранд. ба хизматрасониҳои статсионарӣ танҳо бояд шахсоне равона карда шаванд ки ҳеҷ кас надоранд, нигоҳубинкунанда надоранд ва бемориҳои вазбин доранд, музмин ва дар хона онҳоро нигоҳубин кардан ғайриимкон аст. ба онҳо таҷҳизоти тиббӣ лозим аст ва нигоҳубини хеле интенсивӣ лозим аст. ман ҳамин одамонро бояд дар интернатҳо ҷой кунем. айни замон дар интернатҳои мо шояд 50% бошандагон эҳтиёҷоти дар он ҷо нигоҳубин шуданро надоранд. онҳо метавонанд дар сатҳи маҳаллаҳо, дар ҷомеаҳо нигоҳубин гиранд, агар ки хизматрасониҳо дар сатҳи маҳаллаҳо дигар намуди хизматрасониҳо бошанд. мо таҷрибаи ҷумҳурии Грузияро омӯхтем, дар он ҷо ташриф овардем ба ҷумҳурии Грузия ва дидем ки дар он ҷо ин хизматрасониҳо чӣ тавр ба роҳ монда шуданд. ғайр аз ин мо ба Кореяи ҷанубӣ сафар кардем, чунки Кореяи ҷанубӣ яке аз мамлакатҳои пешқадам дар ин самт ба ҳисоб меравад ва дарозии миёнаи умри сокинони Корея ба 85 расидааст. Супер старое население. Теъдоди шахсони пиронсоли онҳо аз 20% зиёд аст. Масалан, агар дар Тоҷикистон ҳоло 7-8% аҳолӣ ин шахсони пиронсол мебошад, дар Кореяи ҷанубӣ аз 20% зиёд аст ки ин мувофиқи классификатсияи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ супер старое население истом, яке аҳолии супер пиронсол, аз ҳама зиёди супер пиронсол, вақте ки дарозии умри ва ё то 90 аз 90 зиёд мебошад. бисёр хуб аст ва таҷрибаи онҳо албатта зиёдтар аст ва мо таҷрибаи онҳоро омӯхтем. албатта
рушди иқтисодии мо дар ҳар гуна зинаҳо аст ва ҷумҳурии Тоҷикистон шояд он қадар ҳоло иқтидори молиявӣ ҳам надорад, лекин мо аз онҳо он таҷрибаҳоро омӯхтем ки дар шароити мо истифода бурдан мумкин буд. Ва яке аз ин таҷриба ин ба роҳ мондани нигоҳубин дар хона ва таъсис додани намихелин марказҳо дар маҳаллаҳо, community center мегӯянд ваё, яъне ки ин марказҳо дар сатҳи маҳаллаҳо марказҳои ё ҷои вохӯрӣ барои шахсони пиронсол, ҷойҳои махсус дар маҳаллаҳо, то ин ки шахсони пиронсол аз хона баромада тавонанд, онҳо ҷой рафтан дошта бошанд, дар он ҷойҳо шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуда бошанд, бехатар, ва онҳо худашон метавонанд дар он ҷо ҷамъ шуда ягон чиз ташкил кунанд, бо ҳамдигар муошират кунанд. Барои онҳо ягон чиз дигар лозим нест, онҳо метавонанд худашон ташкил шаванд. Лекин мақомотҳои иҷроии маҳаллӣ бояд ки чунин шароитҳоро ба онҳо муҳайё расонда тавонанд, яъне ки ҷой, худи маконро. Ва мо ҳамин чиз ба мо хеле писанд омад ва дар лоиҳа мо ҳамин хизматрасониҳои нигоҳубин дар хонаро ба роҳ мондем ки аз чӣ иборат аст. Якум, пеш аз он ки лоиҳаро сар кардем, мо аввал муайянкунии эҳтиёҷотро гузарондем. Беш аз 1000 шахси пиронсоли аз 65 болоро эҳтиёҷоташонро баҳогузорӣ кардем, санҷидем ки онҳо дар кадом вазъ қарор доранд ва маълум шуд ки 10% онҳо муҳтоҷи нигоҳубин дар хона ҳастанд, 42%-ашон онҳо кам эҳтиёҷот доранд, яъне ки каму беш барои ваё нигоҳубин лозим дар хона, ва 48% онҳо умуман эҳтиёҷот ба нигоҳубин надоранд ва метавонанд худашон ба ҳамаи худашон ҳам онҳо ҳам қобилияти функсионалии хуб доранд ва худашон метавонанд барои худ хизматрасонӣ ташкил кунанд. Аз ҳамин лиҳоз мо дар яке аз ҷамоатҳои ноҳияи Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Камонгарон, чунин ҷоро бо ташаббуси худи деҳаи Камонгарон ҳамин ҷоро ташкил кардем. Ин чӣ гуна ҷой буд? Пештара масҷид ва кумитаи маҳалле ки дар он ҷо ҷойгир буд ва ҳоло фаъолият накарда истодааст. Кумитаи маҳаллам дар он ҷо як ҳуҷра дорад ва раиси маҳалла дар он ҷо ҷои кори вай аст. вақте ки мо омадем, дарвозаҳо маҳкам буданд ва худи макон хеле фарсуда ва дар ҳоли валангор қарор дошт. Мо таъмир кардем тавассути сафарбаркунии ҷомеа, тавассути ҳашар, фақат маҳсулоти таъмирро оварда дастрас кардем. худи маҳалла ҳамин ҷойро, ҳамун кумитаи маҳаллро ё ҷойхонаро таъмир кард. Мо каме таҷҳизот овардем. ҳозир ин ба як ҷои вохӯрӣ ё ҷамъомади шахсони пиронсол табдил ёфтааст. Номашро чойхона номидем. Агар ки шумо ба таърихи фарҳанги мо назар расонед, умуман ҳамин чойхона дар мамлакатҳои Осиёи Марказӣ ин як ҷои маъмулӣ ва муқаррарӣ ба ҳисоб меравад ва дар ҳамаи маҳаллаҳо чунин чойхонаҳо вуҷуд доранд ва мардум ба он ҷо меоянд, ягон ҳамдигар мешинанд, гуфтугӯ мекунанд. Лекин як камбудӣ дорад, ҳамин хел ҷойҳои мо ба он ҷо занон ташриф намеоранд. ин асосан макон барои мардҳо мебошад. Масалан дар минтақаи ҷануби Тоҷикистон чунин аст ки ба чойхонаҳо занҳо ташриф намеоранд ва барои мо ин як мушкилӣ буд. Мо ҷойро таъсис додем, лекин дидем ки занҳо он қадар фаъол нестанд ва ба он ҷо шаҳр медоранд омадан. Бинобар ҳамин бо маслиҳати худи маҳалла ва раиси маҳалла мо ба чунин қарор омадем ки 3 рӯз ё 4 рӯз дар як ҳафта ин рӯзҳои мардона мешавад ва дар он ҷо мардҳо омада ҷамъ мешаванд ва машғулиятҳои худашонро мегузаронанд. 2 рӯз дар як ҳафта ин рӯзҳои занона ва дар он ҷо фақат занҳо. баъзе чорабиниҳо ва маъракаҳои якҷояам мегузаронем. Масалан, 1 октябр рӯзи байналмилалии шахсони пиронсол дар тамоми дунё қайд карда мешавад
ва бахшида ба ҳамин рӯзи байналмилалии пиронсолон мо маъракаҳои якҷоя мегузаронем бо иштирок бо ҳамаи сокинони ҳамин маҳаллаҳо. кӯдакон ҷавонон низ ҷалб карда мешаванд ва дар ин маъракаҳо ҳама иштирок мекунанд. бисёр ҳам ҷавоби амиқ ва дақиқ аст. Ташаккури зиёд барои шумо. меҳмонони азиз як бор дигар ҳамаи шуморо ба студияи радиои ҳамсадо хушомадед мегӯям. бигзор ҳамаи корҳои шумо пурбарор шаванд. мо бисёр миннатдорем ки имрӯз моро ба радиои ҳамсадо ташриф овардем. ҳазор раҳмат мегӯем ки чизе ки мо мехостем, он чизе ки дар дил доштем, ҳамаашро гуфтем ва мехоҳем ки боз ҳамин амалӣ гардаду ба мо бо кӯмак расонад. ташаккур зиёд. саломат бошед. дӯстони азиз, ман ба шумо хайру хуш мекунам. барномаи мо ба охир расид. то барномаҳои дигар хайр, шоду пирӯз бимонед дӯстон. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо.